сокинони ҷамоати деҳоти дурбати шаҳри ҳисор бо азму иродаи хиштаншиносӣ ва дарки масъулияти баланди шаҳрвандӣ сарҷам шуда бо ҷамъоварии маблағ баҳри ободонии диёри хеш роҳҳои маҳаллиро мунфарш намуда истодаанд. роҳе ки солҳо боз таъмирро надида буду ба аз навсозӣ ниёз пайдо карда буд, акнун дар муддати кӯтоҳ таъмир гардида ба истифода дода мешавад. ин иқдоми ватандӯстонаи сокинон барои насли наврасу ҷавон намунаи ибрат аст, то дар оянда онҳо низ ба чунин амалҳои нек даст зада баҳри ободии диёри худ саҳмгузорӣ намоянд. халқи қишлоқ дастгирӣ карданд ки момон ҳамин хел раҳман ҳозир аз даромади шароаб буромадаш то даромади шаҳраги дурбата ҷамоати дурбата раҳ бояд ҳамин хел аз сох шурӯъ равад. мана ҳозир овоз шуд ман ҳамин оводӣ ҳама чи аз рӯи тинҷи амонии давлатамо ки тинҷ ҳаст мана ҳамин чизо мешавад худо халқ бо дигар роҳҳо бо иншоалло худо халқ мешавад. мо раҳмат мегӯем аввал ба асосгузори сулҳ ваъда ҷаноби олӣ мо миннатдорем он кас. таъмири ин масир аз деҳаи ниёгон оғоз шуда тавассути деҳаҳои хоҷа сидиқ, манзар ва турдибобо то роҳи ҷумҳуриявии ҳисор душанбе дар масофаи 4,5 километр идома меёбад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, инчунин бо дастгирии аҳолии ҳудуди ҷамоат мо тасмим гирифтем масофаи 4,5 километр роҳ байни деҳаҳои ҳудуди ҷамоатро мунфарш намоем. инчунин дар кӯчаҳои байни деҳаҳо дар масофаи 3,5 километр бетонпӯш карда шуданд. корҳои мунфаршкунӣ идома дорад то ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 4,5 километр роҳ мунфарш карда мешавад. деҳаи хоҷачилдиёри ҷамоати деҳоти Мирзо Ризо яке аз маҳалҳои аҳолинишини наздикӯҳӣ ба ҳисоб меравад. роҳҳои ин мавзеъ солҳои қабл валангор буд ки муддати тӯлонӣ ба таъмири куллӣ ниёз дошт ва ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт мушкилӣ эҷод мекард. акнун сокинони деҳа тасмим гирифта дар идомаи корҳои ободонӣ якдилона ва дастҷамъона ташаббус нишон дода 2 километр 250 метр роҳи маҳаллиро асфалтпӯшт намуданд. инак баъд аз таъмир шудани ин роҳ сокинон метавонанд бемамоният рафту омад намуда барои осон кардани корҳои хоҷагидорӣ аз ин масир самаранок истифода баранд. шукрона мекунем ки мамлакати мо тинҷи амонӣ аст. раҳмат ба ҷаноби олӣ мо ки ин хел тинҷи амонӣ ваҳдати миллӣ барои мо муҳайё карданд. аз ҳамин соб мо иқдом гирифтем сокинони маҳаллаи деҳаи хоҷачилдори боло ки 2 километр 250 метр ҳамин роҳро мунфарш карда ба истифода додем. ин аз ҳисоби халқ, аз ҳисоби соҳибкорон, раҳмат ба онҳо ки сарҷамона пул ҷамъ карданду ҳамин роҳҳо иқдом гирифтанд бачаҳо ки ҳамин хел корои хайрро ба анҷом расонанд. мо иқдом гирифтем ки дар соли оянда ин боз ҳамин қаҳи дигар 2 километр 500 метр дига мондагӣ иқдом гирифтем ба соҳибкорон ки дар соли оянда боз ҳам ҳамин хел ба анҷом расонем то охира. ин роҳ барои хизматрасонии ҳамин деҳа аз ҳама чизи дар корӣ роли калон мебозад. корҳои мунфаршкунии роҳ бо техникаҳои муосир ва масолиҳи баландсифат анҷом дода шуда канорҳои он ба хотири пешгирӣ намудан аз шусташавӣ ҳангоми селборишҳо бетонпӯш гардиданд. чунин иқдомҳои созанда ва бунёдкоронаи сокинон ба истиқболи сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ шоистаи таҳсин аст, зеро ин амал метавонад ба рушду пешрафти деҳот саҳми арзанда гузорад. фаридуни субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор. ахбор.